амриди нақшев мудири корхонаи истихроҷи тиллои нақш ва хоҳарзодаи ҳамсари президенти тоҷикистон ки ба авбошӣ муттаҳам мешуд бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарӣ озод гардидааст. нақшев ва нӯ ҳамроҳашро ба он гунаҳгор медонистанд ки шоми 16 майи имсол дар маркази ноҳияи Данғара кормандони ширкати Мину Фармро заданд. ин афрод ҳеҷ вақт дар бораи ҳодиса чизе нагуфтанд, вале раҳбарияти ширкати Мину Фарм дар номаи онҳоро бегуноҳ дониста буд. ҳукми Амриддин Нақшев ва ҳамроҳонаш охири моҳи июл содир шуда, ҷузъиёти он тоза дастраси радиои озодӣ гардид. як манбаъ дар додгоҳи ноҳияи Данғара бо шарти зикр нашудани номаш рӯзи 1 сентябр ба радиоозодӣ гуфт, Нақшев ба супуридани 60 000 сомони ҷарима вазифадор шуд. маълум нест ӯ пулро супурдааст ё не. ба қабли мусоҳиби мо 5 ҳамроҳи ӯ барои иштирок дар занозанӣ ва расонидани зарари вазнин ба саломатӣ аз 3 то 5 сол ҳукм гирифтанд. 4 нафари дигар ба мисли Нақшев ба супурдани ҷарима вазифадор шуданд, илова кард ӯ. ҳамсӯҳбати радиоозодӣ гуфт, бо эҳтимоли зиёд ин афрод низ бар асоси қонуни Авф ки қарор аст 6 сентябр қабул шавад, озод гарданд. Рамазон Раимзода, вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, дар аввали моҳи август дар нишасти матбуотӣ эълони ҳукм нисбат ба Нақшевро тасдиқ кард, аммо тафсилот надод. мақомот гуфта буданд, Амриддин Нақшев пас аз занозанӣ фирор кардааст, аммо пас аз 10 рӯзи ҳодиса 27 май вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, ки ӯ бо хоҳиши худ ба шуъбаи корҳои дохилии ноҳияи Данғара омада таслим шудааст. ба гуфтаи мақомот, парвандаи Нақшев бар асоси банди 2 моддаи 237 кодекси ҷиноӣ таҳқиқ шуд, ки он аз 60 то 120 000 сомони ҷарима ё то 5 соли зиндонро пешбинӣ мекард. Нақшев ба он гунаҳгор дониста шуд, ки шаби 16 май бо чанде аз ҳамроҳонаш ба кормандони кирояи ширкати Минуфарм, паймонкори ширкати Фароз ҳамла кардааст. дар ин рухдод ҳудуди 10 кас захмӣ шуда, дар бадани 4 нафари онҳо зарби корд мушоҳида шуда буд. дар миёни осебдидагон 4 шаҳрванди Афғонистон низ буданд, ки барои бастани шартнома барои ҷамъоварии Шираи Камол ба Данғара омада буданд.